Салому алайкум мухлисони канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар бозори чорвои ноҳияи Дӯстӣ Чиликул. Дар ин видео съёмка кардем молҳои майда, қушқор, барро, қушқорҳои калону майда, средний, қушқорҳои калон калон, совлуқҳои оптом, ҳамаи намуди мол ҳаст. Видеоро то охирша тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шаванд. Рафтем. Odam tortib ketarkan-da qo'chqorim. Xo'p, mana mayda moldan boshladik. Birinchi qo'chqorimiz chori qo'chqor. Necha deb turibsiz? 3 deb turibsizmi? Necha qilyapti keyin? 3000 deyapti, 29 bozor narxiga. 3000 rupesda bozor 29 kadagi. Bu qancha aka? Bu ham shu narxmi? Bozor necha qildi? Mana qushqori navbatimon, qushqori kalon isham chori 3.5 hazor guftesta, bozor 28 29 3000 ham kadaga. Qushqori kalon. Xo'p, mana qushqori navbatimon, qushqori limuzin miyondaroz 3.5 hazor guftesta, muomila дора, бозор 3000 кадагай. Барои наслгирӣ хубай мана. Qushqori chori. Bularni ham olganmisizlar? Sotilama. Mana ikkita qo'chqorda. Xo'p. 2000 dan olingan mana. 2 yashar bormi? Ikkala? Shak, qushqori shak. 2000 xaridayni har dusha. Bular qanchadan? Urg'ochimi? Qanchadan deyapsizlar bular? 15 dan. 15 dan. Ketishi nechidan bo'lyapti? Ketishi bittasi 14 soatda sherigini. 1500 dan deb turibdi. 1400, 1300, 1200 dan maydalari sotilyapti mana. Shunday narx-navo. Joylovdan kelgan. Xo'p, mana barra quchqori 1400 ayloq o'ngidagi ast 1400 guftesta muomila dora, 1300 1350 фурӯхтаистиям. Хароби бадам нест, нормальный аст. Состояние ҳаминош, новаёш хароб айнаки. 1400 dan deb turibdi, 1350, 1300 dan sotilyapti mana shu qo'zilar. Qo'zi qo'chqorlar. Xo'p, mana navbatdagi qo'chqorlarimiz. Qo'chqor bular? Qo'chqor. 1800 dan deb turibdi. Yana savdosi bor, 1400 dan bozor qilyapti. O'ng dedim, ey, naraqa. Bularning ichidan? Bulari 11 dan. Qo'chqormi bular ham? Bunisi 1000 so'm. 1100 dan mana bunisi 1000 so'm, 1000 so'm, 1100 so'm, 1500, 1400 bozor qilyapti. Mana ukamizni taniganlar like. Shu qo'ylarning, qo'chqorlarning egasi shu bo'ladi. Mana 4 ta sovliq. Biri 6 dan deyapti, savdosi bor yana. Xo'p, necha qildi bularni? 14 ha, 1400 dan 13 dan. 13 ham qilgan maydalarini. Gavdasiga qarab yana. Bunisi yoshda ya. 1400, 1300 bozor kadaga, 1600 guftaysan. Mana serka, kalontarin serkai bozor. Narxi 22. Chand solai? 8 sola. 8 sola budast. Xo'p, bozor chand kada aka? 18 bozor kadaga. Modabuz chi? 900 so'm. Bug'uzay? Sira 900. Bozor chand kadira? 750 so'm bozor kadaga. Ishtaka? Chand? 600 so'm. Chand moha in? 8 moha. 8 moha. Bozor chand kadaka? Bozor 500. 500 so'm bozor kadaga 6 moha takacha. Хоб, мана такаи навбатимон 2000. Чанд солаи? 5 сола. Чанд кад бозор? 16 бозор када. 1600 сум бозор кадагай. Инаи такара. Чанд сол, чанд моҳаи? Қариби як сола така. Аниқ намедонӣ, на? Ё 6 моҳа, ё айвай калонтар. 1000 сум, бозор чанд кард? 800 сум бозор кардагия. Иша чанд гуфтем? 800 сум гуфтеста, бозор 650 сум кардагия. Иям така? Мода буз буда. Буғза? Як бор зойдагӣ. Якта зойдагӣ будааст. Як бор. Нам хеле нарх. Хоб, мана савдо шуда 4та қушқор. Не ҳардуш аст 13.70, не ҳардуш 13.70. Ай бар нишон медиҳем. Мунаи якташ, мунаи дуюмаш. И калониш чи? О. Иш чи? 13.20. Иша не иша бошад 12 гирифтагия. Созай нормально. Хоб, mana navbatdagi qo'chqorlar 2600 deyapti, savdosi bor yana. Bozor qancha qildi aka? Bozor qancha qildi shuni? 2600 deyapti. 2600 bermaydi. 2600. Buni 18, ha? 1800. Bu takama, irg'achimi bular? Qaysi? Manalar, echkilar. Echkilar bular. Ha. Nechidan bular? 900 dan. 900 dan mana bizon 900 so'm savdo do'roq. Bular tug'an ha birontadan? Tug'anmi? Nechtadan? Ha, bir ikkita. Sovliqlar qancha? Sovliq ham har xil. Nechidan nechigacha? 12 deyapti, 11. Sovliqlar 1200 dan to 1300 gacha. Bular savdo bo'lgan ha? Nechidan olgan bilmaysizmi? Qanchadan olgan bular? Bilmaymiz ekan. Bilmaysiz ha? Na, qushqor eshak. 2000 bo'lar joyi ha? Alla qilsang mana. Eshak qo'chqor bir 7 kun bo'ldi o'zing kelgan. 2000 deyapti, yana o'tari bor. Sovliq qancha bo'ladi? Sovliq 18 deyapti. Bozor necha qildi? 14 so'rayapti. Sovliq 18 deyapti, bozor 14 narx qilgan. Bo'lmadi. Гӯсаладор сар кардем имрӯз. Якум говмо гови Карпат, дуюм гӯсалаш Уноҷин, бо буғоз сеюмшта 22 000 гуфтеста, муомила дора, бозор 20 000 кад мега. Шириш 5-6 литр як рӯзда. Як рӯзда 5-6 литр шир. Синаш. Бачаш гӯсалаш буқача будааст, ғуноҷин не, буқача. Хоб, мана моли навбатимон ишам гови гӯсаладор. Сеюм гӯсалаш ғуноҷинма кусчама? Буқача будааст. Хоб, суту қанча буна? Як рӯзда 9 литр, 10 литр шир дорад. Гарантишқати синаш. Нархи qancha endi buni? 12 ta deb turibmiz. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 9,5. 12 000 guftasida, bozor 9,5 то 11 000 кадаги. О, мана моли навбатимон гови гӯсаладор. Хоб, чорум гӯсалаш буқача. Сути qancha? 4 литр. Bir kunda bu. Як рӯза 4 литр, 2 литри, ду вақт 4 литр шир. 9,5 000 гуфтеста, муомила дора. Бозор qancha qildi? 7,5 qilyapti. 7,5 000 кадага, бо дигар нархҳоро ҳам кадага. Баланди баландиш 7,5 кадай. Буқачаш бад нест. Хоб, мана моли навбатимон ғуноҷини девона. Оли гӯсола будааст. Вақти бухаравишам омодагӣ нест. Нархша 11 000 гуфтеста. Пародашам парода инеки. 11 000 гуфтеста, муомила дора, бозор оли нарх накардааст неки. Она. Хоб, манам оли навбатимон ишам гови гусаладор. Якум гусалаш. Гуноҷин будааст. Шириш чанд қайра ака? Намедонӣ? Ҷӯшидагӣ набудааст, барои ҳамин шириш чанд қай намедонам. Ишам нархша 11 000 гуфтеста, чени ҳамин нархи гуноҷин. 11 000 гуфтеста, муомила дора, конечно.